Ба номи он ки дилкошонаи ӯст, нафасгарди матои хонаи ӯст. Бинандаҳои арҷманд, ассалому алайкум. Барномаи Гулистони маънӣ меҳмони хонаҳои шумост. Дар суҳбати мо дӯсти донишманди мо Мақсуди Ориф ҳузур доранд. Хуш омадед мегӯям. Ва ростӣ аз барномаи қаблӣ, ки ду барномае ки ба эфир рафт, ростӣ шумораи муроҷиатҳо, таваҷҷӯҳ, навиштаҷотҳо ба унвони барнома зиёд буд. Дар мавриди оне ки воқеан бинандаи ҳушманди мо ин суҳбатҳоро ба хубӣ ва хушӣ қабул карданд ва пешниҳодам карданд, ки чунин суҳбатҳо боз идома дода шавад ва ҳатто ба шӯхӣ гуфтанд, ки чун ҳамроҳи шумо ба умқи он барнома ғӯтидем, сухани охирини шумо моро нороҳат кард. Ман гуфтам, чӣ гуфтем? Гуфтанд, инҷо фурсати барномаи мо ба поён мерасад. Яъне дар мавриди фурсати барнома низ як андоза гӯем, гуфтанд, ки оё ҳаст. Ман гуфтам, хайр, қолаби ҳамин суҳбат, формати ин барнома ҳамин гуна аст, ки мо метавонем дар ҳудуди ним соат бисёр масъаларо гуфта бошем. Чун шуморо нигоҳ дорем, интизор шуд то ҳафтаи дигар. Ростӣ ба бозам ба гарди домо қисми як руҷӯъ кардам. Ин ҳафта вақти омодагӣ ба чанд абёте аз Мавлоно, Саъдӣ ва Бедил мехостем имрӯз се байте аз ин бузургон барои бинандаҳо тавзеҳ дода бошед. Ба иҷозати шумо ман онро қироат мекунам. Мавлоно мегӯяд, ки хештан нашнохт мискин одамӣ, аз фузунӣ омаду шуд дар камӣ. Хештанро одамӣ арзон фурӯхт, буд атлас хеш бар далқе бидӯхт. Ва воқеан мо ҳамин замоне ки ба ҳамин арзон фурӯхтан, агар ҳамин ба охирин ду мисри охирин таваҷҷӯҳ кунем, падарам равзии Ризвон ба ду гандум бифурӯхт, нохалаф бошам агар ман ба ҷаве нафрӯшам. Ҳофиз, бале, ишора ба санъати талмӣ, ба қиссаи ҳазрати Одам, ки масалан ба васвасаи шайтон гандумро бифурӯхт ва рондаи даргоҳи илоҳӣ шуд ва аз биҳишт ба замин фароварда шуд. Ин ихтираш. Ва ман мехостам ана ҳамин ду мисраро, ду байт, чор мисра, ду байтро барои мо тавзеҳ медодед, ки аз Мавлонои Балх аст, ки воқеан Мавлоно як худ як аҷоиб одами бузурганд. Бале. Дар ҳақиқат ҳам ҳамин аст, Силомҷон. Гап дар бораи ки аллакай мисраи аввалаш буд. Мавлоно Ҷалолуддин Муҳаммади Балхӣ чӣ мегӯянд? Мискин одамӣ, яъне одами мискин, одами бечора дар назар доранд. Одам алайҳиссалом дар симои вай шахс тамоми одамиятро, инсониятро. Барои чӣ чунин як махлуқе ки байни тамоми махлуқот дар пеш меистод дар офариниш, ҳам аз ҷиҳати ақлу дигарҳо, дар аз забоне агар Мавлоно гиред, агар дар ҳамин мисраҳо ҳамчун як мискин шинохта шудааст ва муаррифӣ ҳам шудааст. Ҳама чиз дошт. Вақте ки Худованди Карим инсонро, яъне Одам алайҳиссаломро меофарад, дар ҷаннати худаш ҷой медиҳад, ягон эҳтиёҷе надошт, лекин бо ин ҳама беэҳтиёҷиву бениёзиаш сарфи як кори хато, яъне кори гуноҳӣ карда шуда, содир шуда, аз тамоми ҳамин чизҳои, неъматҳои Худованде ки дар осмон буд, маҳрум мегардад, бечора мегардад, яъне чорааш аз даст меравад. Аз он фузунӣ ки гуфтааст, он чи ки дошт, зиёдатӣ дошт, мегӯяд, мегӯяд, аз ҳамон фузунӣ, мегӯяд, омад андар камӣ, яъне камиҳо ба омада расид. Ҳам ҷава гуфта истааст, ҳам мисол арзоне ки ва мекунанд худаша, ҳам инсон арзон фурӯхтагиш дар ҳамин буд, ки сарфи назар аз он ки Худованд таъкид мекунад, ки шумо метавонед аз тамоми неъматҳое ки дар ҳамин ҷаннати ман офарида шудааст, истифода баред, магарам ки вала тақраба ҳазиҳи шаҷара, аз ҳамин меваҳои ҳамин дарахт истеъмол накунед, вале наздикӣ накунед. Наздикӣ накунед, тақраб да, қарибӣ накунед, наздикӣ накунед, истифода набаред аз он. Вале мутаассифона ким чиҳое мешаду Онҳо аз ҳамин аз хотирашон мебаронанд, ду каса рафта истода, ҳам Одам алайҳиссалом ва момо Ҳаво аз ҳамон ба ҳамон дарахт наздикӣ мекунанд, дар ҷо қарибӣ карда, яъне истеъмол намудани меваҳои он аст. Истифода мешаванд, истифода мекунанд ва он боис мешавад, ки онҳо ҳамошон мустақар ба замин илаҳин, я оятҳои ибораи Қуръон илаҳ то як вақти муайян дар замин саргардон шуда мераванд. Худованд дар оятҳои карим нисбати неъматҳои худаш, ки ба Одам алайҳиссалом умуман дар симои ва ба тамоми инсоният ато намудааст, беҳтаринаш каромот аст. Ва лақад каррамна бани одама, яъне танҳо фарзандҳои Одам алайҳиссалом, ману шумо, каромати бештаре дода шудааст барои ману шумо. Лекин бо он ҳама фузуниҳо мутаассифона ҳамин як донаи мо арзане ки гуфта мешавад, ё хӯшаи мисол аз хӯша як дона гандуме ки мисол истифода бурда шуд, ё аз он меваи дарахте ки барчида шуд, мо аз ҳамин неъматҳои Худованд маҳрум шудем. Хештанро одамӣ арзон фурӯхт. Як рафта як мева канда бошадам, як дона мева кандагӣ инаш, як дона мева мекунад дигарошон, ҳамагӣ ду дона. Ҳам бо ду дона он ҳамун фузунии худашон аз дастшон медиҳанд ва ҳамин худошонро худошон ба арзонӣ ба як чизи ночизе ки мерасад мефурӯшанд. Инсонҳо ҳамин хел мегӯянд, ки ҳамин уштур ҳам омада истода дар элак дар мемонад. Уштуре ки дар биёбонҳо роҳ мерад, як пойҳои ва аз худи элак калон ҷуссааш, лекин омада омада як фикр кунед, ки қоида уштур элак ба дар мемонад. Мазмунан ҳамин ки мо дар урфияти мо ҳаминам аст. Ҳазор некӣ карда истода аз пушти як кори нодуруста мо ҳамаи ҳамун некиҳои кардагии мо аз байн меравад, шуста мефароем мо. Ин ҳам арзонфурӯшӣ аст. Омада омада истода як чиз ба дар монда, як кори хато карда истода, ҳамаи чизҳое ки дар пеш буд, мутаассифона худо мо боис мешавем, ки ҳамин чизҳо аз байн раваду мо арзонфурӯшӣ кунем. Ана ҳаминро гуфтест. Ин дар бораи қиссаи Одам алайҳиссалом ва момо Ҳавое ки дар он ҷо офарида шуда истода ва ҳамин қадар чизҳоро дошта истода, мутаассифона аз пушти нофармонӣ намуданашон, аз он ки таъкиди Худовандро вай карданашон, сарфи хотири худ карданашон, аз ҳамон ҷоҳо ба замин фиристода мешавад, аз он фузунӣ ба ин камиҳо. Бале, бале, инҷа санъати талмеҳ истифода шудааст, ки ишора ба ягон қиссаи таърихӣ ё ривоят гуфтанд ва ҳатто масалан ҳамин охирин мисра буд: атлас хеш бар далқе бидӯхт. Масалан, маълум аст, ки атлас ин як либоси бисёр зебо, рангин, мустаҳкам ва далқ ин як либосе ки масалан аз гӯем даридаву ҳамон чизе ки дарвешон аст, дарвешон аст, масалан хок задаву зуд зуд медарад, зуд медарад. Инсон накун ҳамин, мо ҳамаи мо инсон аз ҳамин қабили ҳамин инсонҳо мо дар гуфтори худомоям ҳаст, мегӯем мо як чӣ нафоридааст, некӣ нафоридааст. Инон таъкидотҳое ки дар Қуръон аст, дар шариати исломӣ аст, дар он аҳодиси набавӣ аст, танҳо барои хотири такмили рӯҳи инсонӣ, барои такмили худи инсон, ҳамчун як инсон будану инсон мондан аст. Ҳамон чаҳорчӯбаи нишон медиҳанд. Аз мо аз он зиёда чизе напурсиданд. Гуфтанд, ки ман ҳамин чаҳорчӯбаи ту риоя кунӣ, ҳамин одам будӣ, одам мемонӣ. Риоя накардӣ, аз ҳамин чаҳорчӯбаи одамӣ мебароӣ. Ҳамин инсон як табиати аҷоиб дорад. Илҳомҷон, дар ҳамин сураи мисоли оддӣ Шамс омадааст, ки фаалҳамаҳа фуҷураҳа ва тақвоҳа, яъне дар ҳамин хуни мо илҳом бахшида шудааст, яъне ҳамин код бар ин навишта шудааст, ки фуҷураҳа яъне ҷамъи гуноҳон, ва тақвоҳа яъне тақво гуфтем ки парҳезгорӣ аз ину он ҳам ҳаст, лекин Худованд мехоҳад бисанҷад, ки аз ҳамин тақво мо бештар мегирем ва истифода мебарем ва ё ки ба хатокориҳо, яъне ба гуноҳ даст мезанем. Ин як. Дуввумаш, ки сарфи назар аз он ки қиссаи бениҳоят аҷибе бо Одам алайҳиссалом ба вуқӯъ мепайванд. Баъзоне ки ҳамон меваи дарахтро мечинанду мехӯранд, боз ҳам бинед, ки Худованд то чӣ андоза меҳрубон аст, ки нисбати одам Худованд чӣ мегӯяду нисбати шайтоне, ки онҳоро васваса кард, чӣ мегӯяд? Фатакуна мина золимин мегӯяд. Одама мегӯяд, ки ва пас мегӯяд, аз ситамкардагон шудан мегӯяд. Яъне мо худамон ситам кардем, зулм кардем, мегӯяд. Ҳолон ки нисбати шайтоне, ки аз роҳ заду васваса кард, чӣ мегӯяд Худованд? Кана минал кафирин мегӯяд ва аз инкоркунандагони ҳақиқат шуд ва аз кофирон шуд, мегӯяд. Ин мутлақ аст, вай кофир шуд, лекин одам сарфи назар аз риоя нанамудани ҳамин чи, вай фақат ситамкор шуд. Ба зарари худаш кор кард. Ба зарари худаш кор кард, мегӯяд. Ва дар байти дигар Саъдии бузургвор мегӯяд: гар на умеду бими роҳату ранҷ, пои дарвеш дар фалак будӣ. Аз азал, аз рӯзе ки Худованд моро офаридааст, ниёз ба Худованд дорем. Аксарияти мардум, агар аҳамият дода бошед, вақти намоз гузоштани худ, албатта, ҳамчун як чӣ мегӯянд, як сураи бениҳоят хурди, осон аз худшаванда, сураи Ихлоса мехонанд, зам мекунанд баъд аз сураи Фотиҳа. Ана ҳамун ояташо бинед, чӣ мегӯянд? Аллоҳу самад. Калимаи самад бениёз аст, яъне Худованд бениёз аст. Бениёзӣ яъне эҳтиёҷ надоштан ба касе ва ё ба чизе. Худованд, ки худаш мутлақ бузург аст, вай ба ин чизҳое, ки инсон ва ё дигар махлуқоташ ниёз дорад, ниёз надорад. Мо ниёз дорем ва ниёзи аввалин дараҷаи инсон дар он аст, ки вай дар умед зиндагӣ мекунад, вай дар талаб зиндагӣ мекунад, вай дар дархостҳо зиндагӣ мекунад, вай дар ранҷ зиндагӣ мекунад. Дар баъзе оятҳои қуръонӣ ба ҳамин чиз, инсон дар чӣ аҳвол зиндагӣ мекунад, умуман табиати зиндагии инсон дар чӣ аст, дар баъзе оятҳои Қуръон омадааст. Сураи Балада гиред, Худованд мегӯяд, ки ҳамин мо инсонро, мегӯяд, дар ҳамин ранҷ офаридем, мегӯяд. Ману шумо ҳаёт ба омадани мо кадим инсони оддӣ ба воя мерасем, мактаб мерем, донишгоҳ мерем, баъзон баромада истода аз пайи кор мешем, баъзон хонадор мешем, фарзанддор мешем. Агар ҷамъан гиред, ҳамаи ин ранҷ аст, ранҷу меҳнату машаққати инсонӣ аст. Ҳамтуне ин ҳам як намуди ранҷ аст. Агар мегӯяд, ки ана ҳамин дар ҳамин чиҳо, дар ҳамин мисраҳо Саъдӣ мефармояд, ки агар ҳамин ранҷ, умеду ранҷ намебуд, ҳатто дарвеше, ки тамоман аз ин чизҳо дур аст, яъне ба ғайр аз худ ва Худованд дигар касеро, ҳамин ҳатто пои дарвеш ҳам сабук мешуд, яъне аз ҷош бархоста мешуд, осон мешуд, мегӯяд. Лекин мегӯяд, ҳамин дарвеше, ки умуман ба ин чизҳо умуман ягон хел чӣ надорад, муносибат надорад, аз ақиби ҳамин ранҷҳо наметавонад, ки пои худашро аз замини вазнин канда бошад. Ману шумо ҳамин чиз медорад. Баъзе одам мегӯянд, ки чун ман ба ҳамин чизҳои вай додагӣ, Худованд азобу машаққата додагӣ. Агар Худованд мо ба азобу машаққата намедоду, ба ин тавр, ба ин асбоб агар ману шуморо агар намесанҷид, ману шумо сабукпо мешудем. Ба мо мазмуне, ки мисол ёд мегӯянд, ки сабукпои ҳамин, ки мо ҳамин чӣ хоҳем мекунем, чӣ хоҳем фикр мекунем. Воқеан ба маънии аслишам. Мо мумкин аслишам бошад, сабукпоӣ мекунем. Мо набояд ки Ҳозир гуфтеду, масалан, гоҳо инсонҳое ҳастанд. Ҳозир охирин нуктае, ки шумо гуфтед, масалан, шиква мекунанд. Дар Мавлоно буд як ҳикоят: як нафаре 30 сол ибодати Худованд мекард ва шабе шайтон дар хобаш даромад, гуфт: ту ин қадар солҳои зиёд ибодати Холиқ худатро мекунӣ, аммо бори ӯ барои ту лаббайк нагуфт. Аз хоб бедор мешавад, тафаккур монад ва ибодат карданро баҳс мекунад. Ва баъди чанд муддат ба хобаш фариштаи Раҳмон ба хобаш медорад, мегӯяд, ки чаро аз ибодат кардан боз гирифти, худро канор гирифтӣ? Мегӯяд: Худованди ман ба ман лаббайк намегӯяд. Гуфт: ӯ ҳамеша ба ту лаббайк мегӯяд, аммо ту намешунавӣ. Агар ту нашунавӣ, ин айби ӯ нест. Яъне ту бояд ин сухан дар бораи он ки сидқ, ихлос. Иродат. Яъне боз ҳамонҷо як дар як ғазали Ҳофиз мегӯяд: солҳо дил талаби ҷоми ҷам аз мо мекард, он чи худ дошт бегона таманно мекард. Унҷо як бедиле бо ҳама аҳвол Худо бо ӯ буд, ӯ намедидашу аз дур Худоё мекард. Яъне дар баробари масалан ҳатто ибодат кардан, дар ибодат сихт бояд бошад, ки масалан ӯ ҳамин гуна ибодат кунад, ки Худояш дар рӯбарӯи ӯ истодааст. Дуруст аст, дуруст аст. Мо инсонҳо бояд ҳамин чизро ҳамеша дар дилу дар ҳушу дар дидаҳо дошта намуда кор, ки мо Худовандро намебинем, вале ки Худованд моро мебинад, Худованд бо мост. Баъзан мо фикр мекунем, ки хай, ҳамин корро кардям, кардям, ки дисоз, ки дисоз, не, ҳа, одам намебинад, а Худованд дида истодааст. Як оятҳои аҷоиб, ибораҳои қуръонӣ аст, мегӯяд, ки агар шумо ду кас наҷво кунед, мо байни худ мишмишта гап кунед, Худо адл ва фи залика адла мегӯяд, ман яке аз шумо, сеюмаш ман мегӯяд. Агар ду кас бошед, сеюматон ман мегӯяд, агар се кас бошед, чоруматон ман мегӯяд. Яъне Худованд зоҳир асту ботин аст ва ҳама ҷост. Мо ақаллан мисоли худ аз Худо мо шарм надорем, аз якдигар шарм надорем, ақаллан бояд ки аз офаридгори худ бояд шарм доштан даркор. Ё Худованд биност ва ҳама ҷост ва мебинад. Охир ба рафтагинан чӣ хеле ки мисоли қисса мекунанд, дар як экрани калон дар рӯзи маҳшар ҳар як инсона ҳаёташа нишон медиҳанд, ки мана ина бин. Мо умуман дар ҳамон рӯз мо ин корро накардам гуфта наметавонем. Агар ҳатто даҳоно мо гӯяд, бинед дар сураи Ёсин чӣ мегӯяд? Ва ташҳаду арҷулуҳум бима кану яксибун. Поҳу дасту шоҳидӣ шаҳодат медиҳанд, мегӯянд, ки мо ин корро кардем, ку ту негӯям. Тақво гуфтани гап парҳез кардан. Мисол мо мегӯем, ки одами ба тақво будааст, лекин на аксари одам мефаҳмад тақво чист. Тақво аз Худо тарсад. Бале, дуруст аст, мазмун тақво Худо, лекин калимаи тақво калимаи арабӣ аст ва решаи калима аз феъли виқоя, яъне парҳез намудан гирифта шудааст. Аммо ба тақво гуфтани гап одами парҳезгор. Ва байти навбатӣ, ки аз Абулмаони Бедил аст, инҷа бисёр идомаи мантиқа, ҳамин масъалаҳое ки дар боло гуфтем. Бедил мегӯяд: олами асбоби ҳастӣ аз адам чизе надошт, ҳар киро дидем дарвеш омаду дарвеш рафт. Ин ҳатто Бедила мегӯянд, ки Абулмаонӣ, яъне соҳиби маъноҳо, шахсе ки як орифе, ки мисоли оддӣ гуфтаҳои вай то ҳамин рӯз талқин дода мешавад, лекин мутаассифона ҳеҷ як олим гуфта наметавонад, ки маҳз он чизе ки ман мегӯям, он чиро ки Бедил дар назар дошт. Бениҳоят душворфаҳмад, лекин мана ин хел мисраҳо дорад аҷиб, ки ҳатто кироӣ фарз кардем тавзеҳ додан ҳам нест. Ҳар киро дидем дарвеш омаду дарвеш рафт. Хусус шумо ягон каса дидед, ки мисоли оддӣ ҳамин ҷо ин дунё, мисоли оддӣ, бо як чапону тӯпию шиму костюм дунё омада меша? Не. Аз ин дунё чӣ хел одам мерад? Костюму шиму брюк? Не, боз ҳам ҳамон як кафан пеш. Вақте ки инсон таваллуд мешавад, мегирад, айнан ҳам ҷои худаш ҳамту гирифта истода, шуста истода, хушрӯ карда, ҳамон бо вайш бо печонда бо дасти модараш метиҳанд. Дасти модараш ба аҳамият диҳед. Мо мегӯем, ки табиат модари мост, мегӯяд хок, ки моро аз он офарида шудааст, бо дасти ҳамун ба хок, ба замин, ба вақти мурдан бо кафанпеч карда модари аслиш бигаронда мешавад одам. Дарвеш ҳеҷ нодор, ҳеҷ надор. Мо ин дунё тамоман бо дастони холӣ омадем, бо дастони холӣ мерем. Чизе бо худ намебарам. Чизе бо худ намебарам. Мо ҳамихел омадем, бе ҳеҷ чиз, бе ҳеҷ чиз мерем. Ва он чизе ки тӯли ин ҳаёти мо, ману шумо пайдо мешавад, он ҳам ибораи қуръонӣ зинату фи ҳаяти дунё мегӯяд. Зинати асбобе ҳастанд, ки танҳо барои кӯмак дар ин дунё барои ману шумо ато шудааст. Вақти рафтан инсон бо худ чӣ мебарад? Танҳо рафтору Кирдору гуфтору пиндори нек номи некашро мебарад, на зиёд аз он. Ҳеҷ чиз мо бо қатъи худомо бурда наметавонем. Олами асбоби ҳастӣ аз адам чизе надошт. Ҳар киро дидем дарвеш омаду дарвеш рафт. Адам аз адам гуфт некам нестӣ. Нестӣ. Аз нестӣ чизе надошт. Ҳар киро дидем дарвеш омаду дарвеш рафт. Яъне инҷа ҳамин калимаи дарвешиам як маънии дигар ки масалан гӯем нафаре ки чизе надорад, чизе надошт омад ва бо бечиз аз ин дунё рафт. Гарчанде агар ғанӣ гашта бошад. Боз як чизи аҷоиби ҳамин мисраҳои Бедил дар ин ки ин бисёр маъно аст. Дар он ки гуфта истодааст ки гӯш кунед бародар, шумо ҳамин дунёро дарвеш омадед, дарвеш бурафтед, ҳеҷ чи надоштед, бо ҳеҷ чиз рафта истодаед. Агар ин хел бошад, ин як формулаи математикӣ шуд. Агар ҳамин хел бошад, яъне ин олами асбоби ҳастӣ, ин дунёе ки чи ки ман шумо бо ман шумо мешавад, ҳеҷ чи надошт аз адам гуфт. Нест ва чиз гуфт. Шумо ҳеҷ чиз надоштед гуфт. Ин оламе ки мо зиндагӣ мекунем дар асл нест. Ин хел бошад, ин қадар шумо дил мебандед ба он чи ки нест гуфтоз. Табиати инсоне ки масалан бе ҳеҷ чиз омад ва бе ҳеҷ чиз меравад, дар фурсати будан бояд коре кунад ки мондагор ба мардум некӣ кунад. Чун ғанӣ шуд, ба ниёзмандон дасти кӯмак дароз кунад. Масалан мегӯянд ҳатто мо гӯем чанде барномаҳо бояд, масалан худи устод Хоҷамиров ҳам мегӯянд ки ман ба як 700 медиҳам. Вақте ки Худо ин гуна ваъда кард, масалан ман дар таҷрибаи кориам дидагӣ ки масалан агар бо нафаре ки воқеан ҳамин ҳамеша эҳсонкор ҳастанд, ҳамеша масалан корашон пешравӣ ҳаст. Аммо мутаассифона инсон бозам дар шинохти ана ҳамин неъмат гоҳо оҷизӣ мекашад. Аз чиз? Шояд аз пурра дарк карда натавонистанашон бошад. Шояд аз таҷрибаи кам доштанашон бошад. Шояд аз он ки як ҳастанд як тоифа мардум ки худ як чиз мегӯянд, лекин мутаассифона худашон дар асл боварӣ надоранд. Ҳам дар ояти Қуръонӣ ҳам як чиз мегӯяд ки Худованд мегӯяд атаъмурун, яъне шумо мегӯяд амр мекунед, амри наҳй мекунед ки ҳамин одамро ба роҳи рост даъват мекунед, лекин мутаассифона худатон ҳамин сухане ки шумо ба дигарон мегӯед худатон аслан боварӣ надоред. Яъне инсон вақте ки як чизро мегӯяд, аз таҳти дил мегӯяд, сидқан мегӯяд, ва аввал бояд ки худаш ба он чиз боварӣ доштанаш даркор. Асли худошиносии мо дар он ки мо онро дар боварӣ ба Худованд сар мекунем, ки онро имон мегӯяд. Муфлиҳ яъне растагор шуда, олим поке ки ҳаст, Худованд мегӯяд ки он шахсе аст ки маро надида юъминуна билғайб. Ғайб Худовандро мо надидем, лекин ба он чи ки дар Қуръон омадааст ё ки дар китобҳои осмонӣ омадааст, аз он хонда истода, ба Худовандро тасаввур карда истода, ба ваъдаҳои вай бовар карда истода, мисол мардум боварӣ пайдо мекунанд ки Худо дорам, ҳолон ки надидааст. Ана ҳамин агар ина намегӯяд ки мисол торикии имон, яъне заъфи имон, сустии имон, не, балки як чизро гуфтед, шумо бояд ки сидқан ба он бовар кунед. Вақте ки боварӣ надоред, ҳосили коратон ҳам пуча аст ва устувор ҳам нест, собит ҳам намешавад. Яъне донаи ҳосилро ба замин меандозем, умедвор ҳастем ки гӯё аз ва тухми пуч ягон чи мерӯяд, намерӯяд аз ва чиз. Худо кунад ки он андешаҳои созандаи мо ҳамеша воқеан созанда бошад ва он иқдоме ки масалан имрӯз ҳар субҳ аз хоб бармехезем, мегӯем ки имрӯз ман ин кореро анҷом додани ҳастам, воқеан бобарор ва пурбаракот бошад. Барои иштирокатон ба шумо ташаккур мегӯям. Инҷо фурсати барномаи Гулистони маънӣ ба поён мерасад. То барномаҳои навбатӣ хонаободу сарбаланду комёб бошед. Хайр.